ноҳияи Варзоб ва деҳаи арақчини он. ноҳияи Варзоб яке аз ноҳияҳои сайёҳиву таърихии диёри Тоҷикистон аст. ин ноҳия ба худ зебоиҳои хоси худро дорад. ноҳияи номбурда дар ноҳияҳои тобеи марказ ҷой дорад. ҳангоме ки аз шаҳри Душанбе, пойтахти маҳбубамон, ба самти Варзоб меравем, биноҳои баланд паси сар мегарданд ва пеши чашм манзараҳои зебо меоянду таъби моро хуш месозанд. ин Варзоб аст. сараввал диққати тамошобинонро осорхонаи Саъдулло Рабиӣ ба худ ҷалб мекунад. ин шахсияти бузург шоири халқии Тоҷикистон аст. ин шоири шинохтаи варзобии Тоҷикистон дар асрҳои 19 ва ибтидои асри 20 зиндагӣ кардааст. дастхатҳои шоир ҳам дар осорхонааш нигоҳ дошта мешаванд. набераи шоир мегӯяд ки толибилмон ҳам аз китобҳои шоир бештар дидан мекунанду мутолиа мекунанд. деҳаи арақчин дар домони кӯҳу саҳро аст. дар ҷашни наврӯз сокинони деҳаи арақчини Варзоб хонаҳои худро бо оҳак сафед мекунанду боғоти худро тоза. сокинони ин деҳа ҷашни бостонии Наврӯзро ҳамчун рамзи покӣ медонанд. нимпайкараи шоир Саъдулло Рабиӣ дар болои деҳа аст. чанорҳое дар арақчин ҳастанд ки то 500 сол умр доранд. масҷиди кӯҳнаи ин деҳа соли 1872 бунёд гардидааст. ин масҷид дар худ меъмории хосае дорад. ногуфта намонад ки аз миёни ин деҳи таърихӣ дарёчае ҳам мегузарад, ки деҳаро зебо мекунад.